бо мақсади тарбияи ҳарбӣ ватанпарастӣ ва оммавӣ гардонидани варзиши ҳарбӣ техникӣ ҳамасола бо ибтикори кумитаи вилоятии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиа дар пойгаҳи мотосиклронии шаҳри левакан мусобиқаи мотосиклронӣ доир карда мешавад. ин навбат низ бахшида ба як моҳи ҷавонӣ ва дарёфти ҷоми раиси вилояти хатлон бо иштироки васеи варзишгарони ин риштаи варзиши техникӣ аз ҷумҳурӣ ва давлати ӯзбекистон ин мусобиқа баргузор гардид. дар расми кушодашавии мусобиқа муовини раиси вилояти хатлон сулаймонзода акрам роҳбарияти кумитаи марказии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи мамлакат ва вилоят меҳмонону варзишгарони собиқадор иштирок доштанд. нахуст муовини раиси вилоят баромад карда кулли варзишгаронро ба оғози мусобиқа табрик гуфта ғамхориҳои давлату ҳукумати тоҷикистон хоса сарвари давлатро дар самти рушд бахшидани соҳаи варзиш нек арзёбӣ дошт. гуфт ки таи солҳои охир дар тамоми гӯшаю канори ватани азизамон майдонҳои варзишӣ ва толорҳои варзишии муҷаҳҳаз бо тамоми шароит сохта мавриди истифода қарор ёфтаанд. ҷавонону наврасон имкон доранд ки дар дилхоҳ намуди варзиш машқу тамрин карда дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ шарафи вилоят ва кишвари моро ҳифз намоянд. муовини сардори кумитаи ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи мамлакат баромад карда дар бораи нақша чорабиниҳо ва рушди бемайдони варзиши ҳарбӣ техникӣ аз ҷумлаи мотосиклронӣ картингронӣ ҳарф зада гуфт ки таи солҳои соҳибистиқлолӣ пойгаи мотосиклронӣ рушду равнақ ёфта нафарони зиёде дар ин намуди варзиш машқу тамрин менамоянд. дигар баромадкунандагон таъкид доштанд ки ҳукумати мамлакат ба рушди доимии соҳаи варзиш диққати ҷиддӣ дода нисбати варзишгарони ҷавон ва боз ҳам ривоҷу равнақи тоза ёфтани варзиш дар саросари ҷумҳурӣ таваҷҷӯҳи доимӣ зоҳир карда мешавад. дар ҳамоиш ба як нафар варзишгари собиқадор Сафаралӣ Раҷабов медали 95-солагии ҷамъияти ихтиёрии мусоидат ба артиш, авиатсия ва флоти давлати Русия ва Беларусия ба муносибати 95-солагии ташкилот тақдим карда шуд. мусобиқа бо иштироки дастаҳои шаҳри Душанбе, Бохта, Турсунзода, Леваканд, Куллоб ва ноҳияҳои Ёвону Абдурахмони Ҷомӣ ва дастаи варзишгарон аз ҷумҳурии Ӯзбекистон оғоз гардид. аксарияти варзишгаронро дар ин мусобиқа ҷавонон ташкил медоданд. нахуст даври санҷишӣ сурат гирифт. сипас фатҳи марра миёни мотосиклҳои ҳаҷми муҳаррикашон 125, 250, 350 ва 500 метри мукааб оғоз ёфт. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки сол то сол теъдоди дастаҳои варзишгарон дар ин намуди варзиш афзоиш ёфта. ҷавонони далеру шуҷоъ аз насли калонсол сабақ гирифта ин намуди варзишро такомул медиҳанд. бояд тазаккур дод ки варзиши мотосиклронӣ варзиш сирф мардона буда аз варзишгар чусту чолокӣ, шуҷоату далерӣ, матонату бурдборӣ ва дар сатҳи баланд идора кардани мошини дучархаро тақозо менамояд. на ҳар кас аз рӯдаи ин кор баромада метавонад. пас моро зарур аст ки аз хурдӣ шавқу рағбатро нисбати ин намуди варзиш дар замири наврасону ҷавонон бедор намоем. онҳоро дар рӯҳияи далерию ҷасурӣ ва инсонпарварию инсондӯстӣ ва ватанпарастӣ тарбия намоем. дар ин баробар сафи мухлисони ин варзиш низ сол то сол меафзояд. агар соли гузашта 5000 нафар тамошобин иштирок карда бошад, ин навбат ин шумора таи 10000 нафарро ташкил медиҳад. ҳар як баромад дар гардишҳо аз талу теппаҳо ҷаҳидани мотосиклҳоро бо шавқу рағбати беандоза тамошо карда варзишгаронро бо кафкӯбиҳо истиқбол рӯҳбаланд мекарданд. меҳмонон аз ҷумҳурии ҳамсоя низ маҳорати баланди варзишӣ нишон дода бо чолокиву малакаи идора кардани воситаи нақлиёти варзишӣ тавонистанд миёни мухлисон маҳбубияти хоса пайдо намоянд. ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиа ҳамасола баҳри боз ҳам равнақ ёфтани ин варзиш мотосиклҳои замонавиро дастрас намуда истодааст ки ҳама истеҳсоли ширкатҳои бонуфузи Honda, Kawasaki, Suzuki ва Yamaha мебошанд. дар ҳақиқат пойгаи имрӯза ба иди ҳақиқии варзиши амалӣ техникӣ табдил ёфт. дар ҷанбаси мусобиқа ба ҳамаи ғолибон тӯҳфаҳои хотиравии пулию молӣ тақдим карда сипосномаҳою ифтихорномаҳо супорида шуданд. ҷойҳои ифтихорӣ насиби дастаҳои шаҳри Куллоб, клуби варзишии техникии Хатлон аз шаҳри Бохтар, шаҳри Турсунзода ва меҳмонон аз ҷумҳурии Ӯзбекистон гардид. ҷоми раиси вилоятро варзишгарон аз шаҳри Душанбе соҳиб шуданд. гулизор ҳасанзода, далер шарифзода, намозали Эргаш, ахбор, шаҳри Леваканд.